ассалому алайкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастен. имрӯз духтаро дар моҳ ҳаво бениҳоят салқин, ҳавои хушрӯ, боду ҳавои тоза. бинед чӣ хебирам рӯшани хушрӯ. мо дар саҳарай. ҳозир боша духтаро ман барои кӯдако субхона тайёр мекунам. ширбиринҷ, баъди субхона хӯроки обед тайёр мекунам. дар насиб боша ман пироги бо гушти мург тайёр карданиам. имрӯза влоги хонаги мешавад. бо ман бошед дӯстони азиз.